ассалому алайкум, мардуми сарбаланди тоҷик. Дар ин дунё умри одамӣ такрор намешавад. Дар табиат фаслҳо такрор меёбанд. Дар шаҳрҳо хонаҳои нав бунёд мешаванд, роҳҳо месозанд, лек умри одамро бунёд намекунанд. Умри рафтаро аслан аз нав намесозанд. Дар урфият мегӯянд, ки некӣ куну ба об пардоз. Аз ин рӯ мардуми тоҷики мо то баҳо аз ин корҳоро ба анҷом мерасонанд. Некӣ мекунанд, ба об мепартоянд ва оқибаташро худованд худаш медонад. ин дунё ба касе вафогӣ надорад. ҳарчи аз дасти мо инсонҳо меояд, бояд некӣ кунем, боадаб бошем, зеро адаб зину зиннати мо аст. лаҳни ширину ахлоқи ҳамида дошта бошем. ғофил манишин, бин ки азизон ҳама рафтанд. ғофил манишин, бин ки азизон ҳама рафтанд. аз дору фано силсиладорон ҳама рафтанд. қовусу қаю қайсару шоҳон ҳама рафтанд. искандару ҷамшеду сулаймон ҳама рафтанд. аз гулшани ин даҳр ҳазорон ҳама рафтанд. домоди муҳаммад ки али шери худо буд, домоди муҳаммад ки али шери худо буд, ӯ сайқали дилҳои ҳама аҳли сафо буд. ӯ шавҳари фотимаю ҳамкони сахо буд. ин исми бузурге зи само то само буд. паёмбари мо ҷумла имомон ҳама рафтанд. пеш аз ҳама ба ҷаҳон одаму ҳаво. ку юсуфу яъқуб, куҷо рафт зулайхо? ку хусраву ширин ватан карда ба саҳро? ку лайливу маҷнун, куҷо вомиқу узро? аз ҷабри фалақ дидаи гирён ҳама рафтанд. ҷибрили амин пайки ҷаҳон ҳазрати довар, оварда ба он шоҳи наҷаф теғи чу аждар. аз қоф барои қофи ҷаҳон карда мусаххар. канданд ба ду ангушт дарвозаи хайбар. ку соҳили дулдул ки саворон ҳама рафтанд. мусо ба сари тур баромад, ба куҷо шуд? мусо ба сари тур баромад, ба куҷо шуд? он исии марям зи замин сӯи само шуд. идрис ба хӯрони чаман вирди дуо шуд. ёрон ҳама рафтанд, дигар навбати мо шуд. печида сару дидаи гирён ҳама рафтанд. аллоҳи меҳрубон ҳамаи мардуми тоҷикро чӣ дар ватан, чӣ берун аз кишвар бошанд, нигаҳбон шаваду рӯзҳои беҳтарини ҳаёт насибашон бод.